9 октябр президенти ҷумҳурии Узбекистон Шавкат Мирзиёев барои иштирок дар саммити дуюми Осиёи Марказии Русия ва ҷаласаи шӯрои сарони кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил бо сафари корӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овард. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмони олиқадрро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Тоҳир Расулзода ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. Барра истиқбол! Аз сӯи рост! Омода! Бош!